Тошкент беҳад хуб ба мутахассис шудагӣ доимо ҳамин корро мегардад. гум мекунам ки вай бача уже мумкин ки миллионерам шудагӣ бошад. қариб ки 1 сол шуд охирон консултация додагим уже ва як 10 мехел квартира гирифта мефурӯхт ҳар сол ба камаш ҳар сол як 5 та 10 та гирифта мефурӯхт бо як шентити худаш сохта мефурӯхт ба намехел. Барои ҳамон агар шумо бизнеси недвижимоста кунеду вторичное жильёба ҳамин направление қаттара метам ин хеле шумо даромад метиҳад. Ремонт карда фурӯхтан гиред, ремонт карда фурӯхтан гиред. ин агар ки шумо ҳисоби капитализация кор кунед, то есть нархи пули мондагитон хоҳед ки мисол пули мондагитон болош ба як чи даромад гиред, ина мо мегӯем капитализация. ин як намуди доход аз бизнес недвижимост ҳаст. дуюм намуди доход ин вақте ки шумо аз бизнес недвижимост шумо ҳисоби сдача иҷора ба сдават мекунед, аренда ба сдават мекунеду даромад мегиред аз ҳисоби иҷора. Яке аз ҳисоби иҷора агар ки хоҳед ки кор кунед доимо пассивный доход гиред, доимо пассивный доход. Инам як намуди дигари бизнес, не ки аввал бейна капитала вложит карда сохтан дар кор. баъд ҳар моҳ кам аз ҳисоби иҷора пуле ки мебиёд ва гирифта баъд шумо истифода карда зиндагитон расход карда ёки мисол бо ҷамъ кардан тавонед бо ҷамъ карда дуюмаша месозед, сеюмаша месозед. ин аз ҳисоби иҷора аст, даромад аз ҳисоби иҷора. диққат кунед, агар ки хоҳед ки аз ҳисоби капитализация кор кунед, аз ҳисоби капитализация сентри шаҳр ба дом нахаред ё квартира нахаред, сентри шаҳр ба нарх итак нарх қимат аст ва яқа қимат фурӯхтан наметавонед. ҳамин 5% 10% агар ки зур болош ба монда фурӯшед агар ин хеле хуб. Чунки дарони сентри шаҳр нархаш уже баланда. Шумо агар ки сал аз краи шаҳр неё, аз кунҷи шаҳр неё, аз мобайнтарош гиред агар вай ба нарх 30% қариб ки қимат меша 1 сол 2 сол пас. Аввай зиёдтар пул кор мекунед. Агар ки хоҳед ки дуюм намуди даромад созед, мисол пассивный доход созед, дуюм намуди даромад, ана он вақт ба аз дарони шаҳр аз сентрои шаҳр гиред меша. Чуба дарони шаҳра шумо қиматтар сдават кардан метавонед, ҳам осонтар аренда ба иҷора ба сдават кардан метавонед. Барои ҳамин қадар фаҳмидед, агар ки даромади пассивный доход месозам гӯед аз сентр гиред, агар ки капитализация месозам гӯед аз сентр не аз дуртатараш гиред. Чунки центр беҳад итакта қимат аст, аз дуртатар гиред ва нарх зиёд шуда рафтан мегирад. Аз ҳисоби капитализация даромадтон зиёд мешад, ин хелба. Вот. Анакун бизнес недвижимост ба як чанд чизҳои асосӣ аст. Якумин чизе ки асосӣ ҳаст барои бизнеси недвижимост ин ҷои недвижимост, то есть место. ҳамин бизнес недвижимост беҳад чизи асосиш ин ҷо. нигоҳ кунед, агар ки худатон мехаред месозед чӣ хеле ки накунед беҳад диққат кунед ки ҷой недвижимост бояд ки дуруст фурод. ҷое бошад ки хадавои ҷо бошад, осон сдават кардан тоед ё ки фурӯхтан тоед. чӣ ба ман ин гапа гуфтам? Мисол гӯем шумо мехоҳед ки созед, шумо мехоҳед ки худатон ба хона созед ё ки ду ошона ягон чиз созед ё ки як ошона ягон чиз созед. ҳамин агар ки шумо кунҷи шаҳр бам созед, берун аз шаҳр бам ки созед, арматура ҳамон нарх ба мегиред, хишта ҳамон нарх ба мегиред, газоблок ё ки семенблок ё пеноблок ҳамаша ҳамон нарх ба мегиред. сарфи назар пули коргара ҳамон хел метиҳад, як хел метиҳад, як кубометр ба ё ки бетон ба ё ки як квадратный метр шкатурка ба ҳамаш ба се равно як хел пул метиҳад. сарфи назар ин байни шаҳр баст ё ки кунҷи шаҳр баст ё ки аз шаҳр берун ба бошад. шумо ҳамон хел пул метиҳед, як хел. не ки вақте ки вай доме ки шумо сохтед тамом мешавад, нархаш агар ки дарони шаҳр ба бошад тамоман нархаш дигар, агар ки берун аз шаҳр ба бошад нархаш тамоман дигар. замину осмон нархаш фарқ мекунад. диққат кардед? ман қишлоқ ба хона кардам, қишлоқи худам ба таги $200,000 расход кардам. ҳамон хона ман дар қишлоқ фурӯшам аз $200,000 ба мегирад? не. акасабе ки модарам мехостан ки ман дар онҷа хона кунам, бисёр чизаша ки аз шаҳр овардам ман ба қимат фуромад. бисёр чизаш ки аз шаҳр фуромад, як 5 сол шуд, 7 сол зиёдтар шуд даже. аз шаҳр ки бурда кардам, модарам хостан ки ман хона кунам дар қишлоқ барои ҳама қадар. Лекин ин инвеститсияи беҳад ганда, инвеститсияи хуб не ин.
не ки барое ки модарам хушбахт бошанд, барое ки модарам хурсанд бошанд, ман барои вай касб кардам ин чиза, барои худамам не. Ман чӣ баки унҷа зиндагиам намекунам. Як сол ва мумкин як рӯз ё ду рӯз ман меравам ё намеравам. Ҳамин хел. Мумкин ки фарзандҳои манам ҳамин хел бошанд. барои чӣ ин гапа гуфтам? Қишлоқ бам ки созед, ҳамон арматура расход мекунед. Бо раҳкирош дувайнои қиматту мефурод. Пули ҳамон устуа қариб ки ҳамон хел метиҳед, кубометру квадрат, ё ки мисол аз шаҳр берун бакунед. Барои ҳама қадар вақте ки шумо сохтмон мекунам гӯед, хударои худам месозам гӯед, ҳама вақт ҷоя ба диққат выбор кунед барои ҷоя. Ҷоя агар шумо беҳад ба диққат выбор кунед, шумо бо осон мефурод, ҳам пули нағз кор мекунед, а ҳисоби капитализатсия. Ман гум мекунам ки фаҳмондан тавонистам шумо ба сарфи назар шумо ҳамон сохтмона дар беруна шаҳр мекунед ё даруни шаҳр ба мекунед, ҳамон арматур ба як хел пул метиҳед, сменблок ба як хел пул метиҳед, чунки маҳсулот аз бозор як хел мехаред. Яна устоба пулаш як хел метиҳед, не ки вақте ки дом тамом шуд, сохтмон тамом шуд, агар ки беруна шаҳр бошад нархаш тамоман дигай, даруни шаҳр бошад тамоман дигай нархаш, ё наздики шаҳр ё наздики посёлка ё даруни посёлка бошад нархаш тамоман дигай. Барои мо ҳаракат кунед ки ҳамина фарқияташ ба ҳис кунед. Ин фарқияташ хеле калон, пул қат разницаш хеле калонай, хеле калонай разницаш, хотир наброре. Балше баъд далше недвижимост ба якум асосӣ чӣ ман гуфтам ин чӣ ҷой, место. Ҳамин место асосӣ чӣ? Аҳавай нархи недвижимост беҳад зависимай. Дуюм ин ликвидност. Дуюм чизе ки беҳад зарури недвижимост ба ин ликвидност ҳай. Чӣ гуфта гап ликвидност? Ликвидност гуфта ҳамон чизе мегӯм ки осонай фурӯхтанаш. Шумо ҳавай пул кардан метавонед, осон пул кардан метавонед. Мана мисол бисёр одамо гумон мекунад ки недвижимои калон ин зур, ин нархаша бинед, ин иморати калон, ин иморати бадабдаба, ин зур. Мана баъзе одамо коттедж созӣ кардан, коттеджҳое ки 250 000, 300 000. На самом деле вай коттеджа фурӯхтан қиин. Ё баъзе одамо ман нигоҳ мекунам домои калон сохтан ё ки офисҳои калон сохтан. Вай фурӯхтанаш қиин. Вай чизҳо неликвидна, ё ресторани калон. Ҳамин чизҳо ликвидност не. Ликвидност чӯст ин чӣ гуфта гап? Харидори вай шуморааш хеле камай. Вақте ки недвижимост аз 200 000, 300 000 зиёд шуд ё ки даже аз 50 000 зиёд шуд, харидори вай кам шуда рафтан мегирад. Мена мисол гӯям 1000 одам агар ки 50 000 ёфтан тавонад, аз даруни вай мумкин ки 100 кас метавонад 200 000 ё 100 000 ёфтан. бо дарони 1000 кас мумкин ки 50 кас метавонад ҳамагӣ ёфтан 300 000 ё 500 000 $. Аз дарони мисол гӯем 1000 кас мумкин ки 3 кас ё 5 кас тут $1 миллион дошта бошад ки ёфтан тавонад. Барои ҳама қадар чӣ қадар нархи недвижимост баланд бошад, ҳаме қадар шумораи харидори вай кам шудан мегирад. Барои ҳама қадар ликвидни недвижимост гиред. Агар ки шумо хоҳед ки бизнес кунед, бизнес недвижимост, маслиҳати ман якхонага ё духонага. Якхонага гиред ё духонага гиред. Якхонага ё духонага халқи бисёре ҳам харидан метод, ҳам аренда сдават кардан осона. Иҷора додантон ҳам осонай, мушкиле надорадин. ҳам осонтон аст ки иҷора сдават кунед, ё ки харидан ба ин мушкиле надора, осонай. То есть одамо 20 000, 15 000, 25 000, 30 000, 40 000 ин пула ёфтан метод. даже дарон бо якташ камтараш ҷамъ карда буд, хештабораш ёрдам мекунад, харидан метавонад. барои ҳамон маслиҳати асосӣ, яке аз маслиҳатҳои асосӣ мен шумо ба ки ҳаракат кунед ки агар ки шумо хоҳед ки бизнес недвижимост кунед, ҳаракат кунед ки ликвидни недвижимост гиред. зданиҳои калон, мисол агар пулдор бошед, здани калон насозед. здани калон сохтед, ҳаракат кунед ки ва тақсим кунед техпаспорт карда ки мана мисол ҳозир ман бизнес центр сохта истодиам, ҳар як этажа, ҳар як даже комната ранги квартира отдельно карда техпаспорт кардам ки осонтар шавад ман ба ҳам сдават кардан, ҳам фурӯхтам, ҳам дигар чизо. Ин бисёр беҳад чиз зарур аст ин чизо.